худи Махачев гуфт ки ба даст овардани ин камарбанд барояш душвор набуд, чунки ӯ доимо ин чизро орзу мекард ва аз Аллоҳ талаб мекард. Ана дӯсти ӯ Ҳабиб Нурмагомедов бошад. Гуфт ки ин муҳориба барои ӯ аз ҷиҳати эҳсосотӣ хеле душвор буд. Ман сахт асабонӣ будам, чунки 20 соли охир ман медидам ки чӣ гуна ислам сахт кор мекунад ва ана вақт фаро расид. Аммо дар варзиши мо ҳама кора шуданаш мумкин аст. Ба камару Усман назар кунен. ӯ 5 раундро гирифт, аммо баъд як зарба бум ва ӯ ба нокаут рафт. ин кор бо Ислам Махачев ҳам шуда метавонист. Тамоми кор рух дода метавонист. Оливера ҷанговари хуб аст. ӯ ҷанговари сатҳи олӣ аст ва аз ҳамин сабаб ман асабонӣ будам, чунки ман ин шахсро ҳамчун бародар дӯст медорам. мо якҷоя ба воя расидем ва ӯ шогирди дӯстдоштаи падари ман буд, гуфтааст Нурмагомедов. Бале дӯстон, агар мо реаксияи Ҳабибро бинем,